нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ва ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷай. Видеои имрӯзаи мо маълумот расонидан дар бораи қонуни нави ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ. Чӣ хеле ки дар комментарияҳо як савола бениҳоят зиёд менависонден, яъне ки мегуфтен магистра мехондагиҳора оё ки ба хизмат мебаранд ё ки не, ва боз мепарсидем ки тағйирот ва иловаҳо оид ба хизмати ҳарбӣ чӣ гуна шидагие. Мо аму ҷоҳои муҳим шавзи ба шумо мефаҳмонем ва агар касе мехоҳад пурра дар ҳамин бора маълумот бигира, бихона ҳамаи моддаҳоша, дар гуглтон бизанен қонуни нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ. Ҳамира бинависен дар гугл, меброя ва хато накунам агар уҷада як 50-100 модда омадагие дар ҳамин бора. Ҳамаша хитон мехонен ва боз пурратар мефаҳмен. айни ҳол мо дар бораи шахсиятҳое ки озод карда шуданд аз даъват ба хизмати ҳарбӣ ба шумо хотиррасон мекунем. Аз даъват ба хизмати ҳарбӣ шаҳрвандони зерин озод карда мешаванд: онҳое ки бинобар вазъи саломатӣ ғайриқобили хизмати ҳарбӣ ё ба таври маҳдуд ба хизмати ҳарбӣ қобил дониста шуданд. Яъне ки вобаста ба вазъи саломатӣ, агар ки шаҳрванд нигодни боша, агар фаҳмотар бигирем, ин шахсиятҳо аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд, вале лекин ҳуҷҷатгузорӣ кунанд, ана ҳамун военни билети нигодни дастрас кунанд. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои босифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Минакси дил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум Неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. Ва дуюм, онҳое ки дар давлати дигар хизмати ҳарбиро адо намуданд, яъне бисёре аз нафарҳои тоҷик дар Федератсияи Россия қарор доранд ва шаҳрвандии Россияро доранд. Баъзе аз нафарҳо менависонанд ки оё шаҳрвандии Россияро дошта бошӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон даъват мекунанд ё ки аблава меқапа. хушбахтона шахсиятҳое ки шаҳрвандии Россияро доранд дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз адои хизмат озод мебошанд. Вале агар душаҳрвандӣ дошта бошанд, яъне ки двойное гражданство дошта бошанд, дар ҳолате ки дар Россия хизмат кардагӣ набошанд, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки ба номи ӯ шаҳрванд повиска рӯй кунанд ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам адои хизмат кунанд. Ва боз онҳое ки унвони илмии номзади илм ё доктори илм доранд. Ва боз шаҳрвандоне ки барои содир кардани ҷинояти махсусан вазнин ё вазнин доғи судӣ бардошта нашуда доранд, наметавонанд ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шаванд. Яъне шахсиятҳое ки доғи судӣ доранд ва даст задагиам ба ҷиноятҳои вазнин ё ки махсусан вазнин. Дар ҷиноятҳои вазнин мисол кадом солҳо қуш мешаванд? Солҳое ки аз 8 сол то 12 сола ё ки аз 8 сол то 15 сола. ва дар ҷиноятҳои махсусан вазнин бигирем, агар срокҳои дохил мешаванд ки аз 15 сол то 25 сола ё ки аз 15 сол то 20 сола. ана ҳамин шахсиятҳо шахсҳои хатарнок ба ҳисоб мераванд. бигем агар хато намекунем, ба ҳамин хотир доғи судӣ доштагишон ёрам нест ба хизмати ҳарбӣ даъватшон намекунанд. Ва боз онҳое ки дар оила яккаписар мебошанд, яъне бисёре аз нафарҳо дар ҳамин борарам савол метиҳанд ки оё яккаписарҳоро мебаранд ё ин ки не. бародарои азиз, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як чизеро оз мо хондесем, аз модда ба шумо гап задесем. касое ки яккаписар мебошанд, ӯ шахсиятҳоро аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод кардагӣ ҳастанд. Вале шахсҳои яккаписара боис меояд
бояд ки дар ҳамун ҷои зисти худшон дар военкомати ҳамун ҷои зистшон муроҷиат кунанд ва худшона дар қайд бимонанд ки дар ҳақиқат дар фалон хона зиндагонӣ мекунанд ва дар ҳақиқат ӯ яккаписар мебошад. ва боз онҳое ки падар модар ё бародарашон ҳангоми адои хизмати ҳарбӣ дар асоси даъват ва бо тартиби ихтиёрӣ дар вазифаҳои сержантҳо, прапорщикҳо ва афсарон ё дар давраи гузаштани ҷамъомадҳои ҳарбӣ ҳалок шуданд ё вафот карданд, аз хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. бародарони азиз, айни ҳол мо чизҳое ки дар шумо фаҳмондем дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории умумии ҳарбӣ моддаи 20 буд. Марҳамат даромада хитон бихонем, боз ай ҳамуҷа маълумоти пуррара дастрас мекунем ва ногуфта намуна инчунин шахсиятҳое ки таҳсил мекунанд. Дар бораи одамое ки айни ҳол таҳсил мекунанд мисол мегирем, агар вақтҳои пештар шахсиятҳое ки военни кафедра мехонданд ва пас аз буд карданшон ӯо рутба мегирифтанд ва айни ҳол мутобиқи тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба уҳдадориҳои ҳарбӣ ё хизмати ҳарбӣ ворид карда шуд ки аз инҷа пас ҳар шахсияте ки военни кафедра мехонад, пас аз буд шидани дарсҳош вай уҳдадор мебошад ки 1 сол хизмат куна, баъдан соҳиби военни билет мешавад ва соҳиби рутба мешавад. Ба мисли пештара дигар нест ки военни кафедра бихонӣ ва аз хизмати ҳарбӣ озод бошӣ. Ва ба мисли пештара инчунин шахсиятҳое ки донишгоҳҳоро бо соли 4 сола мехонанд, ӯворам уҳдадор мебошанд ки тӯли 1 сол хизмати ҳарбӣ кунанд. Акнун мегзарем ба қисми анамун саволе ки шумо пешниҳод мекардем, яъне шахсиятҳое ки магистра мехонанд ӯворо мебаранд ё ин ки не. Бародарони азиз, чӣ хеле ки пеш буд, яъне ки донишгоҳҳое ки 4 сола буданд, пас аз 4 сола боз магистра мехонданд, 2 сола чанд сола дарсҳои магистра мехонданд, ӯ шахсиятҳо аз хизмати ҳарбӣ озод буданд ва ҳамчунин айни ҳол дар тағйирот ва иловаҳои нав ворид карда шудагӣ нестай ки шахсияте ки магистра хондастай ӯро ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. Яъне бисёре аз нафарҳо саволҳо пешниҳод мекунанд ё ки менависонед дар комментарияҳо ки фалон одам магистра мехонд, ӯро ба хизмат бурданд, ё ки ҳамсояи мо магистра мехонд ё ҳамсояи мо студент буд, ӯро хизмат бурданд. Барои чӣ ҳозир ба шумо мефаҳмонем. Аз тарафи донишгоҳҳо пешниҳод мешавад шахсиятҳое ки ба дарсҳо саривақт ҳозир намешаванд. Яъне дар оинномаи ҳар як донишгоҳ омадагӣ астае ки донишҷӯ пас аз вайрон кардани анамин қонунҳои оиннома аз донишгоҳ хориҷ карда мешавад. Махсусан дар ҳамун оиннома омадагие ки агар аз 36 соат зиёд НБ кардӣ, яъне шахсиятҳое ки донишҷӯҳое ки аз 36 соат зиёд НБ доранд ба дарсҳо ҳозир намешаванд, дар ҳоле ки ӯро хориҷ мекунанд ё ки фармони хориҷшона мебароранд, дар ин ҳолат албатта ки ҳақ ва ҳуқуқ доранд ки нисбати ӯ шахсият повистка равон кунанд, ӯро даъват ба хизмат кунанд. Новобаста аз ӯе ки ӯ дар донишгоҳи миллӣ мехонад ё ки дар Славянск мехонад ё ки магистра мехонад дар ягон донишгоҳи дигар, ин чизош вобастагӣ надорад. Асос ҳамие ки агар ӯ ба дарсҳо ҳозир нашавад, ӯро ба хизмат даъват мекунанд. Ва бародарони азиз, акнун мегзарем ба як қисми дигараш ки ирам хела донистани шумо муҳим аст. Дар моддаи 21 мо айни ҳол чизе ки гуфтем дар моддаи 20 омадагӣ буд, акнун мутобиқи моддаи 21 қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ мефаҳмонем. Дар моддаи 21 омадагие ки ба таъхир андохтани муҳлати даъват ба хизмати ҳарбӣ. Яъне ира шумо чӣ хел мефаҳмед? Мисол мегирем, агар айни ҳол призифи баҳорияй ва шумо метавонед ки ба таъхир баандозед анами даъват карда шудани худтона. онҳое ки бинобар вазъи саломатӣ муваққатан ғайри қобили хизмати ҳарбӣ дониста шуданд ба муҳлати аз 6 то 1 сол. Яъне шумо дар анами призифи баҳорӣ ба ягон беморӣ дучор мешен, гирифтор мешен, дар ин ҳолат шумо ҳақ ва ҳуқуқ доред ки анамон документҳои худтона, яъне аз беморхона ба шумо ягон ҳуҷҷат метиҳанд, справкатон метиҳанд ки шумо тӯли 2 моҳ 1 моҳ мисол таҳти назорати духтур қарор доред ва дар ҳамин призив шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Лекин пас аз анҷом расонидани анамон табобатҳои шумо то 1 сола озод мебошед, пас аз будшидани 1 сол боз аз нав ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавед. Ва боз инчунин дар моддаи 21 омадагии оиди
ба таъхир андохтани муҳлати даъват ба хизмати ҳарбӣ оиди шахсоне ки кӯдаки бемодар мондаашонро тарбият менамоянд. яъне ки мисол мегирем, агар яке аз шумоҳо мисол агар ягон инсоне боша ки дар хона фарзанди калонӣ ҳастай ва модаршон аз дунё мефавта ва боз додари хоҳари хурдсол дорад. дар ҳамин ҳолат ҳам то ба воя расидани ана ҳамун кӯдакҳо ӯ фарзанди калонӣ аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мебошад. ва боз инчунин қайд кардагӣ ҳастанд онҳое ки ду ва ё зиёда фарзанд доранд. ҳар як шахсияте ки соҳиби ду фарзанд мебошад аллакай вай аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мебошад. ва инчунин гуфтан мумкин аст ки агар соҳиби як фарзандам ки бошен, дар ҳолате ки ҳамсари шумо дар батнаш боз фарзанд дошта бошад, агар шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд ва шумо адои хизмат кардаиста бошен, дар ҳоле ки ҳамсари шумо фарзанди дуюмтонро ба дунё овард, дар ин ҳолат новобаста аз ӯе ки шумо як моҳ хизмат кардагем ё ки 1.5 сол хизмат кардаген, дар ҳамун ҳоле ки фарзанди дуюм ба дунё меояд, шуморо ваени билет дода аз хизмат озод мекунанд. ва боз инчунин қайд кардан мумкин аст ки талабаҳои муассисаҳои таълимии маълумоти миёнаи умумӣ ва миёнаи касбӣ то гирифтани маълумоти пурра, вале на калонтар аз синни 21 сола. мисол мегирем шахсиятҳое ки аз синфи ноҳишон меброяну дар ягон коллеҷ дохил мешаванд, мехонанд то синни 21 солагишона ӯ шахсиятҳоро ҳам аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. оиди ҳаминам саволҳо менависондем ки агар дар коллеҷ бихонӣ мисол ба хизмат мебаранд ё ки фалон одама бурданд мутобиқи қонунгузорӣ то синни 21 солагира мо қайд кардем ки дар муассисаҳои таълими маълумоти миёнаи умумӣ ва миёнаи касбӣ то гирифтани маълумот шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. мисол ҳолатҳои даъватшавиша мо гуфтем ки агар дар дарсотон ҳозир нашавем, ҳамин ҳолате мешавад ки шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. ва инчунин аз хизмати ҳарбӣ озод мебошанд онҳое ки кормандони прокурорӣ, тафтишоти мақомоти прокуратура ё судя мебошанд дар давраи кор дар ин мақомот. яъне дар ҳамин мақомотҳое ки мо ном гирифтем, агар шумо яке кору фаъолият кунед ё ки кор карданӣ бошед, дар давраи коритон шумо аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ низ озод мебошед. ва дар моддаи 22 омадагие дар бораи муҳлатҳои даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ. бисёри нафарҳо дар ин бора ҳам мепурсанд ки кай даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ буд мешавад. яъне агар ба фикри шумо фаҳмотар бигирем, кай аблава буд мешавад. мегӯянд даъватшавии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ ду маротиба дар як сол мебошад. аз 1 апрел то 31 май ва аз 1 октябр то 30 ноябр дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки он дар воситаҳои ахбори умум на камтар аз 1 моҳ пеш аз даъват чоп мешавад, анҷом дода мешавад. яъне ки дар моддаи 22 дар бораи муҳлатҳои даъватии шаҳрвандон барои хизмати ҳарбӣ омадагие. дар охир як чизи дигара хотиррасон мекунем ба шумо ки шаҳрвандое ки синни солшон аз 18 то 27 сола мебошад, ӯ шахсиятҳо барои ба хизмат кардан даъват карда мешаванд. бародарони азиз, чизҳои муҳиме ки шумо ҳаррӯза савол медодем, мо ба шумо фаҳмондем ва ҳар касе ки мехоҳад ҳамин бобҳову моддаҳоро худаш даромада бихонад, бизанен дар Google ҳамин қонуна меброя, яъне ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ бинависен, ҳамаш меброя. уҷада хела моддаи бисёр маълумотҳоро бо бахтон дастрас кардан метонем ва фикр мекунам ки суханҳои лозима барои ҳар яки мову шумо ва бояд мову шумо ин чизҳоро бидонем. мо ҳамин қадар чизҳои муҳимша хостем пешниҳоди шумо бигардонем. дар канали юристи ҷей обуна шиданро фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои нав.